Ҳиҷрӣ? Соз шуд. Бин. Тавба, астағфирулло, Худоё, маро бубахш. Ҳиҷрӣ, намурдам, зинда ҳастам. Вазнин аст? Не, сабук. Хуб, як ду чизи дигар бояд гирем. Мешавад. Ҳиҷрӣ? Устод? Санам! Зуҳро? Устод, ман як савол дорам. Ҷоиз аст, ҷоиз аст, ҳиҷрӣ, ҷоиз аст. Тавба, астағфирулло. Устод, вай Ҳоҷат ба савол додан нест, писарам. Ҷоиз аст, ҷоиз аст, фаҳмидам. Чиро фаҳмидед, устод? Ҳеҷ чиз лозим нест, ман фаҳмидам, ҷоиз аст. Хайр, ҳиҷрӣ, хайр. Устод, хато нафаҳмед. Рӯз ба хайр, ҳиҷрӣ, рӯз ба хайр. Оҳ, туе мусичаи бегуноҳ боз ноз мекунӣ, а? Чӣ алоқа дорад, Зуҳро? Мо бо ҳиҷрӣ дар лифт бехабар ҳамроҳ шудем. Санамҷон, лифт барои бо дӯст дошта танҳо мондан беҳтарин ҷо аст. Бале. Сафсата нагӯ, Зуҳро. Маро бо як муаззин лоиқ медонӣ, яъне? Мебахшӣ, чӣ мешавад, агар муаззин бошад? Ғайр аз ин, муаззини ҳақиқӣ аст. Ман ҳам дар як замоне ба муллое ошиқ шуда будам, аммо сохта баромад. Сохта гуфтӣ? Вале ҳиҷрӣ ҳақиқӣ аст, хонум Санам, ҳақиқӣ аст. Яъне он қадар ҳақиқӣ аст, ки боваратон намеояд. Бисёр ҳақиқӣ аст. Хуб аст, беҳтарин. Аммо яъне дар кӯча мондаам, магар? Дар ин дунё танҳо ӯ аст, ҷонам. Худо нигоҳ дорад, бенасибам кунад аз ӯ. Ба худо, Санамҷон, ба фикри ман, мисли оне ки ҳиҷрӣ парвои туро надорад. Чӣ гуфтан мехоҳӣ ту, Зуҳро? Ҳеҷ чиз гуфтан намехоҳам, Санамҷон. Ман танҳо чизи диданро гуфта истодам. 98, 99, 100, 101, 102. Тамарисё, ҷазо тамом шуд. Мунтазири чӣ ҳастӣ? Рав охир, бародар. 200-ро пур кунам, меравам. 109, 110, 111, 112, 113, 156, 157, 158, 159. آرام هم اینجا هستی، نرفتی. جواب شدی برادر، رав охир. 300-ро пур кунам, меравам. 158, 159, 160, 161, 192, 193, 194, 195. ای شمالی برادر، رав охир. جواب شدی آخر. حجره محبس دولت را بیهوده بند کرده ای. برآمده، رав охир. 497, 498, 499, 500. Амак, бисёри бад гап задӣ. Дар ҷое ки маро намехоҳанд, намеистам. Хуш омадӣ, акаи Камол. Муборак шуд, акаи Камол. Эй, раҳмат, бачаҳо. Падарам дар куҷо аст? Чаро ба назди ман наомад? Напурс, ака, падарат каме мушкилӣ дорад. Боз чӣ хел мушкилӣ? Чӣ шуд падарамро? Додарам, кани зуд гап зан. Ака, падаратон девона шудааст. Чӣ шуд, чӣ шуд? Маҷзуб, девона. Дар маҳалла девона ҳаст ку, ана ҳамон хел девона. Лаънатиҳо, шумо чӣ хел падари маро деворгар мегӯед, а? Деворгар не, ака, девона, девона. Чӣ хел девона? Девонаи пурра нею, мисли бобои Ширин. Ширин, а? Ҳозир ман ҳамаи шуморо зада майда карда ҳавлои Ширин кунам, чӣ нашавад. Ҳар касе нисбати падари ман беэҳтиромӣ кунад, гардани ӯро ба ханҷар мебурам. Самиҷон, онҳоро чӣ хел хонадор мекунем охир? Ғазаби зӯро каме поён равад, дигараш осон аст, модарҷон. Эй, маро модарҷон нагӯй, ман модари ту нестам. Вале бароям модаргӯӣ маъқул аст. Дастат чӣ хел шуд, Самиҷон? Милисҷонам, албатта ки сахт дард мекунад, аммо вақте ки туро бинам, дардҳоям фаромӯш мешаванд. Биё. Аз духтарча хабаре ҳаст? Кофтукоб дорем, ҷаноб. Барои пайдо кардан кам монд. Зудтар бошед, он духтарро ёбед. Ҳатман меёбем. Доған, силоҳе ки Калтакеласро ба маҳбас мебарад, дар хонааш гузоштед? Гузоштем, ҷаноб. Хуб, ҳозир ба Калтакелас ва Унал занг зада гӯед, ки вазифаҳояшон тамом шуд. Ҷаноб, агар ба Калтакелас занг зада гӯем, ки вазифа тамом шуд, аз ин шубҳа намекунад? Агар ӯро озод накунем, баъдан ба мо дарди сар мешавад. Фақат дар сараш ягона хушбахтие ки мехоҳад, Баронро аз байн бурдан аст. Агар донад, ки Барон мурдааст, шубҳа мекунад. Ин рискро намекунам. Ӯ набояд донад, ки ман зинда ҳастам. Ба онҳо занг зан ва бигӯ, ки шартнома баста шуд. Фаҳмо, ҷаноб. Агар хоҳӣ, ки касеро сахт азоб диҳӣ, аввал ӯро табобат мекунӣ. Калтакелас бояд аввал худро озод ва хушбахт ҳис кунад, то азобҳоеро, ки ба ӯ медиҳам, дар гур ҳам фаромӯш накунад. Кӣ ба тӯй ҳуҷум кардааст? Ягон чизро фаҳмидӣ? Э, не, аз куҷо донам, Унал? Чӣ медонам ана? Ақлам тамоман намегирад. Вазифаҳои додаи Баронро иҷро кунам, Зуҳро таркам мекунад. Агар иҷро накунам, Барон Зуҳроро мекушад. Ин чӣ хел кор аст? Ман ҳеҷ чизро намефаҳмам. Росташро гӯям, ин Барон аз паси чӣ аст, ман медонам. Аз паси чӣ будааст? Аз паси хазинаи қадими Бизанс. Хазинаи Бизанс гуфтӣ? Ту инро аз куҷо медонӣ? Ин сирри давлатӣ аст. Ғайр аз ин, макони хазинаро аз рӯи ин харита низ ман медонам. Маро гӯш кунед. Хазинаро ман меёбам ва се тақсим мекунем. Ту чиҳо мегӯӣ? Девона ҳастӣ, чӣ ҳастӣ? Дар асри чанд зиндагӣ мекунӣ? Мон онро. Магар хазинаи ту аст? Ё худоё, Баронро мекушем, хазинаро мегирем, тамом. Оф, Шавкат, ҳозир туро гирифтан. Ҳозир соли 2018 аст. Ту магар роҳзан ҳастӣ? Бизанад кир аст. Барон занг мезанад. Марҳамат, бигир. Лабай. Барон хост ба шумо занг зада гӯям, ки вазифаатон ба охир расид. Акнун шумо озод ҳастед. Яъне чӣ хел? Нақшаҳои Барон тағйир ёфтанд. Аз ин пас худаш ҳал мекунад. Силоҳе ки дар он изи ангуштони ту буд, бачаҳо онро дар даруни гулдони боғчаатон гузоштанд. Бародар, шумо маро масхара карда истодаед? Шартномае ки бо шумо баста будем, ба поён расид. Чӣ шуд? Чӣ гуфтанд, кани гӯ? Намак, инҳоро бинака. Ваҳ, арзуро бита базебане. Акай Канъон чӣ гуфта буд? Чӣ гуфта буд? Барои хонадор шуданатон бояд ошиқ шавед. Ин хел бошад, дар ҳамин духтаро ошиқ мешавем. Чӣ гуфтӣ, ҷура? Мешавем. Мусиё шайма. Зардаш бошад ҳатман. Шерои ма. Ҳамин ҷо интизор шавед. Салом, пистача. Чӣ пистача гуфтӣ? Пистача. Султонам, шоҳдухтарам, моҳтобам, дӯст доштам, чӣ хел ҳастӣ? Инҳо чиҳо мегӯянд? Э, беақл, дар асри 21. Зебогият мисли моҳтоб аст, чеҳраат мисли офтоб аст, ҳастият мисли осмон аст. Як сӯи се чӣ хел инсонед? Девона ҳастед шумо? Зебтару зебо. Рафиқи ман девона нест, ишқашро ба воситаи шеър баён мекунад. Вақте ки чеҳраи туро дидам, рӯзам ба шаб, шабам ба рӯз табдил ёфт. Э, равед, як сӯ мегӯям, девона ҳастед шумо? Не, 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 мо девона нестем, мо ҳушёрем. Ба фикри шумо мо розӣ нестем. Мо дута шери нар хонадор шудан мехоҳем. Ана шумо хоҳед, агар мо шуморо бигирем, хонадор мешавем. Ҳам хеле? Чӣ хел хонадорӣ? Девона ҳастед шумо? Мастам кардӣ. Ту бо чунин гуфтаҳои ширинат, туро бо ин шакли зебоя дида мафтун шудам. Хомӯш шавед, моро раҳо кунед. Забонат гирад. Духтарако, бесен, бесен, хеле накунед, мо одамхӯр нестем. Якмуш Ягон кас ҳаст, ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед! Инҷо чӣ гап аст? Ин хел накунед, духтарҳо, айб аст, охир айб аст. Девонаҳо! Дар ин ҷо чӣ хабар аст? Эй, гӯш ку, тайлоқ, да проблема накун. Мо бояд қатъи духтарако хонадор шавем, фаҳмидӣ? Бародар, охир мо зангир ҳастем, ту ба роҳат рафтан гир. Хонумон, ин беақлҳо шуморо нороҳат мекунанд? Бале, инҳо девона ҳастанд. Ту киро беақл гуфта истодаи, ошно? Бизан, шеринар, бизанш, охи чӣ истоди? Бизан! Хонумон, шумо метавонед равед, дигар шуморо дар ин маҳалла ҳеҷ кас нороҳат намекунад. Ташаккури зиёд, дастатон дард накунад. Ин одаморо хобу Намак, ин чӣ хел зад? Мушти домлои девона дар назди мушти ин мисли пахта аст. Сутун муҳраи шашум шикаст, ба худо, шикаст. Ҳар дуи ту ба по хезед, корам ба шумо тамом нашудааст. Хезед, хез, хез, хезед! Боз шата мехоҳӣ? Хез, равед, гум шавед! Абача, бесен, куҷо меравед? Шумо истед. Ҳар дуи шуморо ба қувваи барқ пайваст мекунам. Барои ибрати мардум шуда, як ҳафта дар он ҷо гурусна мемонед. Як ҳафта аз гуруснагӣ мемурем, ака. Гуруснагиро тараф мон, як ҳафта қувваи барқ бизанад, шашлик мешавад, шашлик. Инро пеш аз оне ки ба зану духтари мардум гап партофтед, бояд фикр мекардед. Ака, мо ҳеҷ каса гап напартофтем. Мо хонадор шудан мехостем. Дили нияти мо соф аст, соф аст, бовар кун, мо хостем хонадор шавем. Бале, ака. Домла девона, бигрез, ки домла девона омад. Домлои девона, ту маро шата бизан, нагузор ки каси дигар маро шата занад. Чӣ гап аст инҷа? Падар, падар гуфт, падар. Нест. Дар куҷо бошад ин силоҳ? Ваяшро бин. Инҷост. Падар, падарҷон, медонӣ туро чӣ қадар ёд кардам? Биё, дастатро бибӯсам. Падар, чӣ гап аст? Писаратам ман, Камолам, нашинохтӣ? Писарам буданат нав ба сарат омад, ҳа, пардуми хар? 3 сол буд дар маҳбас будам, чӣ хел зуд фаромӯш Се кардӣ? сол мешавад, ки ба зиёратам наомадаӣ. Лаънатӣ, ту чӣ хел писар будаӣ? Падар, дар маҳбас маҳкам будам ман, чӣ хел зиёратат мекардам? Дар куҷо маҳкам будӣ? Дар маҳбас. Баромадӣ? Бале, падар. Писарам. Падарҷон. Шараф, кош ки падари ман ҳам зинда мебуд. Хазинаро ман меёбам, сарватманд мешавам, бонуро аз дасти Канон мегирам. Нақша анамин. Аз росте силоҳро боз пас доданд. Онҳо чӣ мехоста бошанд? Ба ман чӣ, Унал? Худоё, парво надорам, аз ин кор дилгир шудем, худоро шукр. Уф, шояд барон барои нақшааш одами дигар ёфтааст, ман чӣ медонам? Бояд дарҳол аз ин силоҳ ҷонамро халос кунам. Акнун ман чӣ кор мекунам? Э ҷура, ман мисли худо дар байн мондам. Бояд ба ман шиноснома медоданд. Ман бошам ба хориҷа мерафтам. Туро ҳам бояд мекуштам. Ба ман чӣ, Унал? Инашро ман фикр кунам. Худат чорашро ёб. То як муддат инҷо мемонам. Не ҷура, мо ду нафар инҷо ба зур меғунҷем, бародар. Э ту давшав. Майла, ҳоҷатхона холия, метавона рава, хоб рава. Хаб. Падар, ин чӣ ҳол аст? Чаро чунин пӯшидаӣ? Ман Бруслиам! Бруслии ҳақиқӣ аз рости ман! Падар? Ман устоди ҳақиқии варзиш нинза ҳастам! Ба падарам чӣ шуд, а? Пеш аз ба маҳбас рафтанам ӯ домулои масҷид буд ку? Ака, тасдиқ ғалт неку. Марамат. Ака, ба худои кори мо нест, ягон коруш накардем мо. Ғайр аз ин мо ӯро бисёр ҳурмат мекунем. Ҳатто баъзан омада моро лату кӯб мекунад. То ба ин дараҷа яъне. Сафсатаро бас кунед. Аз шумо охирон бор мепурсам. Падарамро ба инҳо кӣ расонд? Домулозиё. Домулозиё кист? Мурд, ака. Қабраш дар куҷост? Шараф аз овози баланд аллергия дорад, беҳуш мешавад. Чӣ хел мушкиламро худам ҳал мекардам. Чӣ хел мушкиламро худам ҳал мекардам. Аз пушти ту шуда ҳамсарамро аз даст додам, корамро низ аз даст додам, ҷинояткор шудам. Лаънатӣ, ҳамаи чизе ки аз ҳаётам дуздидӣ бозпас медиҳӣ. Чиро бозпас медиҳам? Ташкилоти хайриявиям? Ё худоё, рафта чӣ коре мехоҳӣ бикун. Кӣ туро гуфт ки аз паси ман биёӣ? Намеомадӣ, бародар? Меравӣ, абла, ҳамашро эътироф мекунӣ, таслим мешавӣ, калтакелас буданатро эътироф мекунӣ. Ҳамаи ҷиноятҳое ки бар дӯши ман аст аз сарам соқит мекунӣ. Ман ба сари корам бармегардам. Мешавад. Боз ягон хоҳиши дигар дорӣ, а? Таслим мешавӣ, абла, таслим мешавӣ. Тамом, бас, тамом, хомӯш бош. Ба вазифаат бармегардӣ, ё худоё. Шавкат, рафта ягон дастгоҳи наворгирӣ ёфта биёр. Камера охи, а? Бале, навор мегирем. Дурбин ёб. Ҳамун камерое ки туй съёмка мекунад? Э, мешавад. Зуд хез. Ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? Ту хомӯш бош. Ҷони ман, ту чӣ қадар бетолеъ будаӣ. Дар тифлият модаратро аз даст додаӣ. Солост ки падаратро як бор ҳам надидаӣ. Инҳо намерасид ки боз бобоят Суқрот баромад. Худоё, илтимос, ёринам ди, ақаллан падарашро ёбем. Куҷо шуд ин баҳор гуфтани зан? Куҷо шуд? Суман, аз ин ҳам диҳам, ана бибин, дар таркиби шоколад дорад. Кане бигир, кане кушо. Оп, офарин. Биё. Ҷаноб, духтари калтакеласро ёфтем. Ёфтед? Дарҳол назди ман оред. Ҳозир меорем. Ана ин хел фурӯ бар. О, бисёр хуб, офарин. Изо накаш, торти мана бигир, бихӯр. Даҳонато кушо. Оп. Оп. Кушо кани? Бигаз, духтарам. Офарин ба ту. Бомаза аст? Лабота тоза кунам. Биё, духтараки тозаки ман. Ана. Кани бинем, боз тезтар. Дық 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 дық. Чӣ хел аспи зебо, а? Суман? Чу. Кани аспак тезтар равед, Суманро бубаред, кани бинем. Бо диққат бошед, дар наздаш як одам ҳаст. Агар ягон мушкилӣ шавад, вай одами муҳиме нест. Муҳимаш ба духтар зарар нарасад. Фаҳмидед? 3, 2, 1, оп! Чӣ хел маъқул аст, чӣ духтарам? Кани бинам. Оп! Оп! Офарин ба ту. Аз мо чанд сум шуд? 570. О, қимат. Худо бигирад ба ин Лимпопо бародар. Капам асӯзонӣ. Рафтем. Суман? Суман? Суман, духтарҷон, ту дигар аз назди амаки полисат дур наша. Майлаш, охир гум мешавӣ духтарам. Майлаш, амаки полис. Инҷо биё. Офарин. Лабай. Алло, ҷаноб, ин он духтар набудааст. Чӣ хел ӯ нест? Ӯ бисёр монанд аст, вале ӯ нест. Бори дигар хато кунӣ, туро мекушам, кӯдак. Тамом, бародар. Шуд, ҳамаашро ба навор гирифтӣ? 100%. Тамом, ҷаноби Унал. Бегуноҳ будани шуморо ва ҳамаи гуноҳи бар дӯши ман буда дар ин видео аст гирифта баред. Ба куҷое ки хоҳед таслим кунед, ба сари вазифаатон баргардед. Аз пушти ман дигар наоед, аз барои худо маро раҳо кунед. Бигир, Шавкат. Ташаккури зиёд. Дигар аз пешам набаро. Ин охирин дидори мо аст. Иншоаллоҳ. Э, беақл, ту чӣ кор кардӣ, ҳама гапро гуфтӣ? Э, Шавкат, ором бош. Аз навор ҳеҷ чиз намебарояд. Хеле чиз намебарояд, ҳамаашро эътироф кардӣ ку охир. Э, ошно, ман Аҳмад Шимшекам. Дар навор бошад калтакел аст. Навор фоидае намекунад. Бовар кун, нафаҳмидам ки ин қадар беақл будам. Бояд аз дарсҳои химия намегирифтам. Ба худо ҳалолат буд. Э, оҳиста, ором бош. Мӯи танам хез кел аст дар гапҳо. Ман чаро боз ба ин ҷо омадам, а? Ман бо ин одам бисёр сару кор гирифтам. Аҳволам бад шуд. Не, ҷонам, ҳаминаш намерасид. Чӣ алоқа дорад, а? Ман ба ин ҷо барои шунидани амри маъруф омадам. Албатта, ҷонам, танҳо барои амри маъруф. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Бародарони азиз, ислом дини раҳмату меҳрубонӣ аст. Ҷаноби пайғамбарамон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам барои оламиён ҳамчун раҳмат фиристода шуд. Ҷаноби пайғамбарамонро яке аз ҳодисаҳои дардноки ҳаёташ ҳодисаи Тоиф буд. Пайғамбарамон чӣ қадар соҳиби марҳамат буданро ба мо меомӯзад, муҳтарам ҷамоат. Ҳазрати пайғамбар дар шароити бисёр душвор дар ҳама гӯшаҳои Макка Паёму каломи Худоро расонда ва инсонҳоро ба дини ислом роҳи ҳақ даъват мекард. Аммо аҳли Макка имон намеовард. Ҳазрати Пайғамбар ба имон овардан ё наовардан нигоҳ накарда амр ба даъват шуда буд ва паёми Худоро на танҳо ба аҳли Макка, балки ба тамоми аҳли олам расонидан вазифадор буд. Ҷамоати азиз, ҷаноби Пайғамбар барои иҷрои ин вазифа ба шаҳре ки дар наздикии Макка буд барои даъват сафар кард. Ҷаноби Пайғамбар бо худ писархондаш ҳазрати Зайдро гирифта бо ҳам ба роҳ баромаданд. Баъд аз роҳи бисёр дарозу хастакунанда ба шаҳри Тоиф расиданд. Ҳазрати Пайғамбар дар шаҳри Тоиф хона ба хона гашта як ба як паёми Худоро ба онҳо расонид. Онҳо низ мисли мушрикҳои Макка ба ҷаноби Пайғамбар бовар накарданд. Ҷаноби Пайғамбарро таҳқир карда гуфтанд, ки Худованд барои паёмашро расондан ҳеҷ каси дигарро наёфт, ки туро фиристонда. Пайғамбарро дашном карданд. Оҳ, лаънатиҳое! Оҳ, лаънатиҳо! Ҷаноби Пайғамбар ва ҳазрати Зайд барои шаҳрро тарк кардан ба роҳ баромаданд. Аммо мунофиқони дилсиёҳ ва ҷоҳилону золимон ҷаноби Пайғамбарро дар баромадгоҳи шаҳр бо сангҳо мунтазир буданд. Ҷаноби Пайғамбар ва ҳазрати Зайд чун аз шаҳр мебаромаданд, он одамҳои дилсиёҳ бо дастони пур аз санг атрофи ҷаноби Пайғамбар ҷамъ шуда ба ӯ дашному ҳақорат ва суханҳои қабеҳ гуфтанро сар карданд. Ҳазрати Пайғамбар ба он инсонҳои ҷоҳил назари пурандӯҳе андохт. Дар чеҳраи ҳамашон нафрат, дар даҳонашон суханҳои қабеҳ буд. Барои ҳамин ҳодисаи дардноке ба вуқӯъ омад. Пайғамбаре ки барои оламиён ҳамчун раҳмат фиристода шудааст, барои дини Худоро ба бандагонаш расонидан аз тарафи он бандаҳо сангсор карда шуд. Сангҳоро ба тарафи Пайғамбар ва ҳазрати Зайд онҳо мепартофтанд. Ҳазрати Зайд дар ин ҳолати ночор ба доду фиғон омад. Чизе ки мехост Пайғамбарро муҳофизат кардан буд. Онҳоро илтиҷо мекард: илтимос, Пайғамбарро назанед, маро занед, гуфта барои ҳазрати Пайғамбар сипар шуд. Аммо сангҳо мисли борон болои сарашон меборид. Ба тамоми вуҷуди ҷаноби Пайғамбар ва ҳазрати Зайд аз ҳар тарафашон ба онҳо мерасиданд. Вале ҳазрати Зайд хавотир аз он набуд, ки сангҳо бар бадани худи ӯ мерасанд, балки аз Пайғамбар хавотир буд. Чун ҳар санге ки ба худи Зайд намерасид, ба бадани ҳазрати Пайғамбар, бар бадани муборакаш мерасид. Ҳазрати Пайғамбар ва ҳазрати Зайд хуншор шуда. Ҷаноби Пайғамбар аз тарафи он нафароне ки ба онҳо некӣ кардан мехост, сангборон карда шуд. Ҷаноби Пайғамбар ба замин афтида, дар ҷои будааш болои бозуҳояш нишаста ва дастҳояшро болои сараш гузошт. Он золимҳои бераҳм Пайғамбарамонро масхара карда, аз дасташон бардошта ӯро тамасхур карда ва боз дубора сангборон карданд. Оҳ, лаънатиҳое! Оҳ, лаънатиҳо! Кош ман он ҷо мебудам, ки дасту пои онҳоро шикаста пора пора мекардам. Пайғамбари охирзамон, Пайғамбари раҳмат, бо шарофаттарини рӯи замин то охири роҳ сангборон карда шуд. Ҳазрати Зайд фикр кард, ки Пайғамбар аҳли ин шаҳрро нафрин ва дуои бад карда ҳалок месозад. Аммо ҷаноби Пайғамбар ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пайғамбари раҳмат аст. Аҳли Тоиф ки ӯро сангсор мекарданд, ӯ онҳоро фикр карда андӯҳгин мешуд. Аз даҳони муборакашон ҳатто як сухани бад нисбати онҳо набаромад. Баръакс, метарсид, ки Худованд мардуми Тоифро ҳалок месозад. Ҷаноби Пайғамбар ва ҳазрати Зайд аз шаҳр каме дуртар шуданд. Дар як канор нишастанд. Ҳама ҷойҳояшон хунолуд ва захм шуда буд. Дар он ҷо каме нишаста захмҳо ва хунҳояшонро бо об тамиз карданд ва ҷаноби Пайғамбар Хеста дар он ҷо ба намоз меистад ва 2 ракат намоз мехонад. Дар ҳамин ҳолат бо ҳама ҳашаматаш ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом меояд. Ҷабраил бо як дуои баъди ҳазрати пайғамбар кӯҳҳои баланди Тоифро чапа мекард. Бо иҷозати Худо онҳоро ҳалок месохт. Оҳ, хуб шудам, ҳаққашон буд. Бин, пайғамбаро магар зангборон мекунанд? Беимонҳоро бибина. Вале пайғамбари раҳмат ба ҷои дуои бад дуои некро интихоб кард. Ана ин аст меҳрубонӣ, бародарон. Мардуме ки як инсони муборакро ин қадар дашному ҳақорат сангсор карданд, дилаш ба онҳо сӯхт. Не гуфт: не, ман намехоҳам ки онҳо ҳалок шаванд, балки аз насли онҳо фарзандҳои боимон, яктопараст, Худои ягонаро ситоишкунанда мехоҳам дуо кард. Ана меҳрубонӣ ин аст, бародарон. Ислом дини марҳамат аст. Ҷаноби пайғамбар маҷбур нашуда бо касе намеҷангид. Ҳатто нисбати душманҳояш меҳрубон буд ва ҳамеша хубиву зебоӣ, дурустӣ ва некиро меҷуст. Муҳтарам ҷамоат, вазифаи мо бошад мардумро барои ҳақ бо ҳикмат, бо сухани хуб даъват карда ва касе ки имон наовард муносибати хуб доштан бо ӯ аст. Худованди таоло моро низ мисли пайғамбар меҳрубон шуданро насиб гардонад, иншоаллоҳ. Омин. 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 Худо аз шумо розӣ бошад. Худо аз ту розӣ бошад. Бародар, хазинаро чӣ кор мекунем? Кадом хазинаро? Унал гуфта буд ку? Мегӯям, ӯ рафтааст, ҳар дуямон танҳо мондем, а? Чӣ мегӯӣ? Шавкат, ту бас кун хазинагӯиятро. Ман баъд аз оне ки Зуҳроро аз даст диҳам, дигар калонтарин хазинаи дунёро ёбам, чӣ мешавад? Ту беақлӣ ё девона? Хазинаро биёем, миллиардер мешем, ҳайвон. Шавкат, охирон бор ба ту мегӯям, фаҳмидӣ? Хазина мазинаро фаромӯш кун. Агар аз паси хазина рафтӣ, саратро дар бало гирифтор кардӣ, ба ман занг назан. Билло қасам намеоям, дониста бош. Е худо бизана ту бори рафиқа. Агар ман ҳамун хазинаро наёбум, тара худо бизана калта келас. Муҳтоҷи ту нестам ман. Ҳайвон дара дар рӯ мешапа бо. Бо наёй бугӯи Шавкат дар 2 миллион қарз бите? Салом алейкум ҳамдиёриёни азиз, суханро зиёд намекунем. Оиди кинофилми Ҳидоят ва барнома аз дурҳои дуру барнома робаро як чизро барои шумо гуфтанӣ ҳастам. Дар ҷустуҷӯи сомонаи Ютуб вақте ки ворид мешавед, дар он ҷо ба забони тоҷикӣ Карон филм менависед. Вақте ки Карон филм ки нависед, ворид мешавед дохили Карон филм. Дар ин ҷо як чандта Карон филм аст, чандта сайтҳо, ки ин сайтҳо ба мо тааллуқ надорад. Ҳама инҳо дурӯғ аст. Фақат ба ғайр аз ҳамин сайте ки ана гирда аст, сурх аст ва ҳарфи К навиштага аст, дохили ҳамин Карон филм ворид мешавед. Хуллас гап ки чӣ ана филмҳое ки ба мо тааллуқ дорад, дар ҳамин ҷо шумо метавонед ки бибинед. Дар сомонаи Карон филм 50 000 подписчик агар шавад, ҳар ҳафта ду қисм филми Ҳидоятро мухлисони азиз мо барои шумо пешниҳод мекунем. Амри маъруфи хуб кард, хайр не? Амри маъруфи зебо кардия. Чашман нарасад, машаалло, дили бахтат кушода шавад. Даҳона дардро набинад иҷрӣ. Худо аз шумо розӣ бошад, раҳмат. Аз ту ҳам. Маро гӯш кун. Лаббайк. Консертро ташкил кардед, писарам? Директори мактаб ҳамроҳи Шодмонӣ дар рӯзи гап зада ҳатман меояд. Бовар кун маро. Оҳ, оҳ, акнун бонуро барои аз худкунӣ кам монд. Иншоллоҳ, иншоллоҳ, иншоллоҳ. Хонадор мешавед, ҷаноби Канон? Бале. Ош шава, ош шава. Саломат бошед. Бачаҳо, дилам месӯзад ба он духтаре ки бо Канони девона хонадор мешавад. Духтар инро дуруст тоқат мекунад, дар ҳол ҷудо мешавад. Пасттар гап зан, акаи Ҷавҳар. Девона аст, чапу росташро нигоҳ намекунад. Боз ба сарамон ягон балоро наорем охир. Девонаи ҳақиқии ин маҳалла омад. Девонаи маҳалла домуллои азиз. Э, ӯро бинед. Бачаҳо, ҳозир мебинед ки чӣ гап мешавад. Ин девона дар инҷо чӣ кор мекунад? Чизеро эълон кардани аст. Чиро эълон мекунад? Ака, ин чиро эълон мекунад? Эълон кунад ҳуқуқҳои девонаҳоро эълон мекунад. Ҳаминаш барои мо намерасид. Агар инро ҳам кунад, девонаи таппа тайёр мешавад. Румиҳои азизи ман, гӯш кунед. Пешатро нигоҳ кун, зуд бош. Ман равшании ҳақиқиям, ҳамаи шуморо равшан мекунам. Падар, чӣ кор карда истодаӣ? Халқамро муроҷиат дорам, гӯш кунед. Биё, падар, қурбонат шавам. Биё, биё, дар хона равшанӣ меандозӣ. Бигузор ба мардум равшанӣ андозам. Илтимос, биё, рафтем. Раҳоям кун, мегӯям. Падар, падар, румиҳои азиз. Биё, шуд, рафтем. Румиҳоям. Хона меравем, рафтем. Ох, худоё, худо шифо диҳад камоли сиёҳ. Раҳмат, канъони девона. Биё, биё, як пиёла чой нӯш, биё. Биё, падар, як чой нӯшӣ, баъдан ба хона меравем. Биё. Эй халқи азизам, номуло девона шуда аз ҳариш шуд. Салому алайкум, ҷанобон. Алайкум салом. Падарамро ба ин ҳол гирифтор кардагӣ домло зиё будааст. Ӯро мешиносед? Бале. Ки? Мешиносем. Чӣ шудааст? Ӯ раҳматӣ шуд, писарам. Номи ман Камоли Сиёҳ аст. Одаме ҳастам, ки мурдаро ҳам ҷазо медиҳам. Э, ту чиҳо мегӯӣ? Девона ҳастӣ, писарам? Мурдаро танҳо худо ҷазо медиҳад. Дурусти дуруст. Ин хел бошад, бародарашро ҷазо медиҳам. Бародари дугоникашро? Бале, як бародари дугоник доштааст. Фаҳмидам. Искандари ҳақиқӣ манам. Маро хуб гӯш кунед, румиҳои азиз. Биё, падар, падарҷон. Ин эълон охир бояд ба инҳо фаҳмонам, равшанӣ андозам. Ба хона меравем. Бачам. Лаббай. Чӣ кор карда истодаи, Зиё? Чӣ кор кунам? Дар ҳамомам нагузоштӣ, ки дасту рӯямро шӯям. Зуд расм равон кун, зуд бош. Тавба, астағфируллоҳ. Бигир. Оҳо, чӣ қадар одам бисёр будааст. Бояд барои пагон нақшаи хуб кашам. Метавонам, албатта метавонам. Аз калтакирас чӣ камӣ дорам? Ӯ тавонад, ман не. Пагон мебинем, ҷанобон. Papi, papi, papichulo. Papi, papi, pi, papi, pichullo. Papi, papi, papichulo. Ту дар утоқи ман чӣ кор мекунӣ? Унал ҳаминҷост! Биед, уналро бихапед! Унал инҷост! Бадбахти хушбуру таба барен инҷа! Э, чӣ дод мезанӣ? Кӯдак метарсад. Сумаҷон, аз назди ин одами бадбахт дур бош. Суман, биё, духтарам, инҷо биё. Суманҷон, ҷонам, ба ман намедиҳӣ? Бигиред, абакҷон. Ташаккур мекунам, Суманҷонам. Сумаҷон, оста оста қафо биё, ки ин одам бисёр одами хатарнок аст. Биё, духтарам. Ҳоло ҳам ҷавоб надодӣ? Ту дар утоқи ман чӣ кор мекунӣ? Шодича, биё, унали бадбахт дар инҷост! Дастгираш кунед, дастгираш кунед, ӯро дастгир кунед, бигиред, баред. Комиссар Левин, ҷиноятҳое, ки бар дӯши комиссар Унал буд, авф шуданд ва ба вазифааш баргаштааст. Шумо хабар надоред? Не, сардорам, сардорам. Рафта чой биёр. Гап нест, сардорам. Чой кабуд? Бале, чой кабуд. Майлаш. Суманҷон, духтарам, биё. Биё, бо ту дар курсӣ мешинем. Кани гузар. Бисёр хуб. Шавкат ки ба ҷустани хазина камар баст, бону аз ӯ шуду дасту пои Канъон бишикаст. Зур гуфтам, а? Бачаҳо тенҷия? Им ки аст расида иҷоза дем? Ин шодмони дарвозаи хабар надорӣ? Ине, ба ин ҷо? Бале. Хурсандӣ мекунем, а? Опа! Дар ин консерт акай Канъон ба муаллима бону таклифи хонадоршавӣ мекунад. Баъди консерт тӯй мехӯрем, тӯй. Рафтем, рафтем. Падари Суманро ёфтед? Бо диққат гӯш кун, сардорам. Падари Суманро танҳо як нафар мешиносад, сардорам. Номашро ҳам намедонад, ӯро бинад мешиносад. Падари ин кӯдакро ёфтан лозим, ҳатман. Хайр, Левент, кани нақл кун, чӣ гапҳо шуд? Ҳеҷ нест, сардорам. Ами будани шумо хуба, ине ки бо набуданат бо хубтаре, ба хотире ки маоштона мо мегирифтем. Хай, чӣ кор кунем? Ҳа, медонӣ, вай Сухроти бадбахт буд ку, ба мо хабар омад, ки вай намурдааст. Чӣ? Печени. Мехӯрӣ? Калтакелас, ин бор ҷонатро не, балки аз ҷонат ҳам қимматтарро аз ту мегирам. Лаббай. Дар куҷо ҳастӣ, Зиё? Дар куҷо бошам, дар мактабам. Хуб, дар мактаби шумо консерти шодмонӣ дарвозӣ будааст, ман ҳам меоям. Ё худои, хуб, тамом, биё. Хурсандӣ мекунем, ҳамин хел не? Дарҳол начасб, Зиё, он ҷо мунтазири ман бош. Хуб, тамом, тамом, интизорам, биё. Ҷаноби Канон, ҷаноби Канон. Чӣ шуд? Як хабари нохуш дорам, ҷаноби Канон. Мутаассифона, шодмони дарвозӣ ба консерт омадан наметавонад. Чӣ? Ба консерт омадан наметавонад? Э вой! Ман чӣ кор мекунам? Намедонам, ҷаноби Канон. Дар як чорабинии давлатӣ банд буд. Аммо гуфт, ки ба акаи Канон бигӯед, ки дар тӯяш омада хизмат мекунад. Чӣ хел тӯй, ҳа? Чӣ хел тӯй? Ман ҳоло ба хонум Бону таклифи хонадорӣ кардан наметавонам. Чӣ кор мекунам, а? Хонум Бонуро чӣ хел таклиф мекунам, а? Акай Канон, дар асл ман як фикри аҷоиб дорам. Дубликати шодмони дарвозиро меёбем, ба саҳна мебарорем, аз пас фонограммаро мегузорем. Рафтан мегирад, ҳеҷ кас намефаҳмад. Ай хари беақл, мо ин ҷо кино ба навор мегирем, ки дублёр меовардем. Ҳа? Беақл, беақли беақл. Ба консерт вақти кам монда, чӣ кор мекунам ман, а? Бонуро чӣ хел таклифи хонадорӣ мекунам, а? Ҷаноби Канон, дар асл як роҳаш ҳаст. Капаш дуд кардагай. Бузургон гуфтаанд, ки бо пул бисёри корҳоро ҳал карда мешавад. Шодмоншоҳи дарвозӣ гуфт, ки акай Канъон 10 000 сомонӣ бита, як ҳафтаи дароз додиву Алишира мегирам, меём, ҳам консертша мегузаронем, ҳам тӯйша, ҳам оши наҳорша. Ҳамин шогирдит гуфта буд. Дидӣ, ниҳоят як нафаре пайдо шуд, ки қадри маро донист. Ту чӣ қадр доштӣ? Бахшиш. Рост мегӯяд ин? Ба ман бовар кунед, ҷаноби Канҳон, беҳуда нагуфтаанд, ки пул бошад, ҷангал ба шӯрбо. Ман боварии комил дорам, ки ӯ меояд. Шумо ба ман фақат 10 000 сомонӣ диҳед, ман ӯро бо тамоми гурӯҳи андалеби дарвоз гирифта мебиёрам. Чӣ гуфтӣ? Бисёр хуб, бисёр хуб. Мудир, гӯш кун, агар ин кор дуруст шавад, чизе ки аз ман хоҳӣ медиҳам. Мо аз шумо миннатдорем. Бисёр хуб. Устод Шодмон буд, 1200 сум меом, 8800 сум кор кардам, иншоалло. Валай мард ҳасти, мудир. Ташаккури зиёд, ҷаноб. Бисёр хуб. А Як, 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 як. Хонумон ва ҷанобон, шуморо ба консерте ки акай Канон ташкил кардааст хайру мақдам мегӯем. Тамошобинони муҳтарам, консерти имрӯзаро ҳофизи хушовоз шодмони дарвозӣ ва талабаи ҳамин мактаб хонум Сенам бо сурудҳои ҷаззоби худ оғоз карда обод мегардонад. Бин чӣ хел шуд, гирдашро бо ранги хокӣ ранг кардам, зебо шуд, ҳа? Бисёр зебо шуд. Ин чи аст, амаки полис? Чиз кани бинам? Ҳа, ин вай аст, духтарам, ин калтакелас аст. Картакелаш чӣ хел роҳ мегардад, амаки полис? Калтакеласҳо чӣ хел роҳ мераванд? Бисёр дигаргун роҳ мегарданд. Калтакеласҳо заминро шакида роҳ мераванд. Бин, бин, масалан, ман калтакеласам. Ина ман калтакеласам, меғелам, нигоҳ кун. Дар ин ҷо паша будааст. Ба ин тараф. Ҳа, маъқул аст шуд калтакелас, ҳа? Ҳа? Бобои бечора Сухрот будааст. Бобоаш одами хуб нест. Иншоалло падараш одами хуб мебарояду хушбахт мешавад. Биё, бародар Аҳмад Шимшека ранг кунем? Ранг кунем? Тамом. Онро чӣ хел ранг кунем? Ранги сабз. Сабз? Офарин. Чӣ шудааст? Худоё, аз пушти ин одам шуда дар назди ҳама шарманда шудам. Девона мешавам охире? Худоё, ба ман чӣ шуд? Савандро чӣ хел фаромӯш кардам? Тобаи, Худоё, маро бубахш. Санам! Санам, ту чӣ кор мекунӣ? Боз аз паси ҳиҷрӣ давида истодаӣ? Беҳудагӯӣ накун, Зуҳро. Чаро аз пушти ӯ медавидам, а? Санам, акнун қабул кун лутфан. Ту ҳиҷриро дӯст медорӣ. Чӣ хеле як муаззинро ман дӯст медоштам, а? Бори дигар чунин гапҳоро гӯӣ, дашном қабул мекунам, Зуҳроҷон. Огоҳ бош. Чӣ мешавад, агар муаззин бошад? Дӯст доштаи ман ҳам муаллими дин аст. Хайр, бо якдигаратон мезебед. Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Яъне ту бо як муаллими дин хонадор шавӣ, маҷбур нестӣ, ки маро низ бо як муаззин лоиқ бидонӣ, Зуҳроҷон. Ин духтарро бин, мисле ки ман аз пушти муаззин шабу рӯз медавида бошам. Чаро медавидаам, а? Дурӯғ аст, намедавӣ магар? Намедавам, ҷонам. Бин ҳам, агар аз паси ҳиҷрӣ давӣ, ӯ гашта ба ту нигоҳ намекунад. Нигоҳ намекунад? Чӣ хел нигоҳ намекунад, а? Ҳамин хел нигоҳ намекунад. Шарт мекунем, а? Мекунем. Агар рафт ту ба ман ошиқ шавад, он замон ту чӣ кор мекунӣ? Ҳиҷрӣ ба ту ошиқ мешудааст? Ай, Санам, маро нахандон. Чӣ шуд? Аз шарт даст кашидӣ, чӣ? Чаро даст мекашидам? Бе ин ҳаман гуфта будам. Эҳтимолан мағлуб мешавӣ. Ҳамин хел, ҷонам? Тамом. Ту агар ҳиҷриро ошиқи худ кунӣ, ман дар кӯча баромада мисли хар ҳанг мезанам, майлаш? Тамом. Агар ҳиҷриро ошиқи худ кардан натавонӣ, дар он вақт ту мисли хар ҳанг хоҳӣ зад. Мешавад? Тамом, рӯзиям. Дар як ҳафта ҳиҷриро ошиқ мекунам, туро ба кӯча барои ҳанг задан равон мекунам, Зуҳроҷон. Ман ба ту 2 ҳафта, не, не, 3 ҳафта, 1 моҳ вақт медиҳам, Санамҷон. Аммо наметавонӣ ба ҳанг задан омода шав. Тамом, ман рӯзӣ. Он қадар ҳанг хоҳӣ зад, ки хоҳем дид, ки кӣ ҳанг мезанад. Майлаш, мебинем. Хоҳем дид. Ҳозир ин шартро сабт мекунем, фаҳмо? Фаҳмо. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз ва меҳмонони олиқадр, инҷо дар ҳузури шумо аз ҳама одами пурарзиш, касе ки рӯҳ ва қалбамро равшанӣ андохт, барои ӯ бисёр як таклифи муҳиме кардан мехоҳам. Бону хонум, бомба! Дай сумка бомба, бигрезе ки мекафа! Бачаҳо, бачаҳо, зудтар бароед, зудтар! Зудтар бароед. Хонум бону! Бону хонум! Худоё, ой ин худаш чӣ гап аст? Ман ба бону намерасам магар, а? Намерасам магар. Қурбақа калон шавад, дар ботлоқ ҳайвон шавад. Уф, ман зиқ шудам, амаки полис, биё ба боғча равем. Аммо Суманҷони ширинак, шаб шуд, ҳама ба хонаашон рафт. Ҳамин хел не? Ғайр аз ин ту дар он ҷо хунук мехӯрӣ. Хунук намехӯрам, либоси гарм мепӯшам. Ин хел бошад, ба боғча меравем. Кани биё, ба боғча меравем. Суман ба боғча рафтан мехоҳад. Бардорам, боло бардорам. Ҳа, хестем. Биё. Ҷаноб, яке аз одамҳоямон духтари калтакеласро ёфтааст. Дар як боғчаи кӯдакона будааст. Дарҳол меравем. Меравем, ҷаноб. Бо ин бомба канонро ҷудо карда наметавонам. Барои он ки бонуро аз дасти ӯ гирам, бояд сарватманд бошам. Хайр, барои сарватманд шудан ягона роҳ харита аст. Бе ин ҳам нақшаи хуб кашидам. Ин хел бошад. Ё Аллоҳ! Агар пешпоямро бубинам, хубтар мешавад. Ин чӣ ҳол аст, бародар? Медонистам, ки ҳамин хел мешавад. Таслим шав! Э, бачасозӣ! Анаҳа, зурку, ишам сари фарзанд рафт. И хар хӯрдаги хавазминам. Бахшиш зиёд, бародаро. Қилиарда биёвум, ягон чӣ метумтон. Э, бача, и сейфҳоро маҳкам кардагиан ку? Чиро маҳкам карда бошанд? Э, бача, оли бе, ман дайкам. И падарҳо даро маҳкам кард. Лабай. Чӣ? Дар хазина одамони дигар сайёранд? Девонаанд инҳо. Ё худоё, нав ба дам афтодем ку. Дар қафас маҳкам шудам, чӣ кор кунам? Кане ба келиас як занг занам. Маҷбурам. Шавкат будааст. Лабай? Бародар, як чиз мегӯям, илтимос, ҷанг накун, майлаш. Ман дар як ҷо маҳкам шудам, биё, илтимос, маро халос кун. Чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел халос кунам? Бародар, гапро дароз накун, намефаҳмӣ, биё маро халос кун охи. Лаънатӣ, аз паси ҳамон хазина рафта ба сарат бало овардӣ, а? Туро бо ин кори карда маро бубахш, Шавкат. Аз Зуҳро ҷудо шудан намехоҳам, ба ҳеҷ куҷо намеоям. Худат чораи худатро ёб. Эй, ту чӣ хел бародарӣ? Ба полис занг задан, маро маҳкам мекунанд. Уф! Хари Шавкат, ман туро дар куҷоӣ? Зуд гап зан. Суроғаро мефиристам. Аз ин суроға маро меёбӣ. Дар ошонаи поён мепурсӣ, утоқи сейфҳоро ба ту нишон медиҳанд. Тамом? Муҳофизро пурс, ӯ туро меорад. Лаънатӣ, худо туро лаънат кунад. Ана ширинак, ана ҷонаки ман. Тезтар, амаки полис, тезтар. Ана мармалоти ман. Чӣ қадар роҳ монд? Кам монд, ҷаноб, кам монд. Эй худо, ин кӯҳро бубин. Зулфата парпар кардӣ. О, бародар, биё ачо худ кунам. Иста! Худо туро ҷазо надиҳад, ин чӣ аҳвол аст? Бародар, ба худо ба дасти худам духтум, як таи дига барои туро будузам. Чӯ, пеш даро дузанда. Э, ба куҷо меравӣ? Ин хел намешавад. Аввал ин сейфро мекушоӣ, харитаро мегирем, баъдан меравем. Бас кун ин гапҳоро, харитаро чӣ кор мекунӣ? Зуд бош, пеш даро. Бародар, маро нафаҳмидӣ, а? Бонуро аз дасти Канъони девона халос кардан лозим. Он харитаро аз ин ҷо мегирем. Шавкат! Ба худо харитаро нагирем, ман ҳаминҷа ягон ҷо намерам. Лаънатӣ, лаънатӣ. Ё худоё, ҳозир туро бо ин харитаат Канъони девонат бонуят ба як ҷо мефиристам. Оф, Шавкат, ман ба ту дигар чӣ гӯям, чӣ гӯям? Ҳама гапро гуфтам, дигар ҳеҷ гапам намонд ногуфта. Боз кӣ бошад? Не, бигир, ту намерасидӣ. Кие? Янгай? Лаббай. Дар куҷояш студио? Ман дар куҷоям? Дар куҷоям ман? Дар куҷоям? Ба музеи инопланетянҳо омадам. Хуб, расмашро равон кун. Тамом, ҳозир. Дар музей чӣ кор мекунад? Худо одама аз занкалонӣ нигаҳ Пеш дорад. биё, ниқобатро соз пӯш, расм мегирем. Чӣ расм? Ниқобатро поён кун, расм мегирем. Пӯш ниқобатро. То сефа накушоӣ, ба худо ягон расм пас неста барои ту. Шавкати лаънатӣ. Мекушоӣ? Мекушоям, мекушоям. А бача, тезиш кун. Тамом. Тамом шид? Тамом. Биё, ози ман хидмат хушр кун. Бас аст. Бас ҳа мегӯӣ. Шаби хуш. Мебӯсам. Лутфан гузаред, шуморо ба назди сейф даъват мекунам, ҷаноби Калтакелас. 93 миллионша метум такелас. Хомӯш. Акуя тараф бес. Пештар озод бош меравем. Худо гирад ту бар ин ошиқро. Мера ё бурам? Балозана рафте ибро кард. Беақли чӣ ту Ба ин мезанӣ? тараф. Ин тараф биё. Худам дидаистам, кур нестам. Аз тиреза мебароем. Фарқ надорад. Зудтар худатро партов. Э, худатро партов. Бача биёхиё. Бачаҳо, ҳамаатон дарунро назорат кунед. Ман атрофро мебинам. Бародар, ту роҳро нишон деҳ. Зуд бошед, зуд бошед. Келас тез кир. Истед, истед гуфтам. Дастҳо боло. Инҷо биё. Биё, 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 инҷо биё. Маро нигоҳ кунед. Шумо кӣ ҳастед? О, шукри худо ки ӯ набуда, одами худ мои бегона нест. Ай бастохир, ту маро нашинохтӣ? Ҳамкорӣ. Ҳамкор? Калтакеласӣ? Худоро шукр. Гуфтӣ ки дигар аз пасат намедавам ку? Охир ту калтакелас бошӣ, ин ки аст? А бача, мо ҳам бегона нестем, шиносем. Шинос. Ба фикри ту кист? Худи аст. Диққа, комиссар сози лағзи тенҷи. Ҳей, дӯстам, ту чӣ хел ҳастӣ? Шукри худо тенҷем, мардем, қатъи мардако гаштесем. Аз рости мард шуда. Дӯстам, дар рӯзи аввали кориам маҷбур ҳастӣ ки рӯбарӯям бароӣ? Чӣ кор кунам, Онал? Меҳрат мекашад маро. Ин девона чаро ин хел пӯшидааст? Дар сари ин харбача тарбузро ҷой кардӣ. Дар хона гуфтӣ хазина аст. Ана бин, ба чӣ ҳол гирифтор шуд. Сари маро низ дар бало мегузорад. Дигар ҳеҷ чиз. Шуд, тамом, равед, гурезед. Ман шуморо надидам. Дуюм бора бинам, дастгир мекунам. Тамом, тамом, хайр, то боздид. Пеш даро, пеш даро меравем. Эй, эй, калтакелас, инҷо биё, гап аст. Боз чӣ мегӯӣ? Гап аст мегӯям. Барон мурдааст. Мурда? Чӣ шуд? Бисёр зиқ шудӣ, хешат буд. Агар мо мемурдем, ин қадар зиқ намешуд. Э, тоба, астағфируллоҳ. Хайр. Суқрот ӯро куштааст. Суқрот гуфтӣ? Оҳа. Суқрот чӣ хел мекуштааст? Ман он бешарафро кафонидам, кайҳо боз ӯ мурдааст. Намурда будааст бешараф. Тӯи маро низ ҳамон бешараф вайрон карда? То боздид суман. Ана авлончак омад полис. Ба авлончак шиштан мехоҳӣ? Рав, духтарам, рав. Ист, духтарам. Биё, ширинам. Пуфак харидам ак полис. А, ту пуфак мехоҳӣ? Шуд, духтарам. Ман ҳозир рафта барои ту пуфак мегирам. Пуфак фурӯш. Духтарон онҷост, ҷаноб. Дар алвончак бозӣ дорам. Бес, ман пуфаки Камакша бигирам. Тамом, рафта духтарчаро биёред.